ассалому алайкум мардуми сарбаланди тоҷик. имрӯз мехостам оиди дӯстӣ бо шумо як суҳбати гарме дошта бошем. дӯстӣ худаш муносибатҳои байни одамон ки бояд дар он боварӣ, ростқавлӣ, ҳамдигарфаҳмӣ бошад. дӯстӣ агар мустаҳкам бошад, бо як ҳарф ҳамдигарро мефаҳманд. ва чӣ рӯзҳои хурсандию шодӣ бошад ва чӣ ғаму андӯҳ бошад, бояд канори ҳам бошанд ва ба якдигар кӯмак расонанд. дӯст он бошад, ки гирад дасти дӯст дар парешонҳоливу дармондагӣ. дӯст бояд наздиктарин шахсе бошад, ки айби дӯсташро рӯ ба рӯ гӯяд. ҳар як инсон дар зиндагӣ бояд дӯст дошта бошад. дар урфият мегӯянд, ки дӯстон се навъ мешаванд: забонӣ, нонӣ ва ҷонӣ. ҳатто дар ин давру замон оилаҳое ҳастанд, ки байни бародару хоҳарон дӯстӣ нест, якдигарфаҳмӣ дида намешавад. агар ин хел бошад, фарзандони онҳо низ бешафоат ба воя мерасанд. ба якдигар на меҳру на оқибат надоранд ва метавонад оҳиста оҳиста хешу таборӣ аз байн равад. аз ин рӯ дӯст будан байни рафиқон, хешу таборон ин рамзи бузургест. пас биёед дӯстон, мо дар гирду атрофамон дӯстонро ҷамъ кунем. албатта дӯстони ҷонӣ бошанд, ки дар хонадон илҳом оварандаи имону ҷонамон бошад. то тавонӣ дӯстонро гум макун, то тавонӣ дӯстонро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум макун. дар ҷаҳон бедӯст будан мушкил аст, мушкил осон кун, касҳоро гум макун. дӯстро аз дӯст ҷонам фарқ кун, дӯсти пайванди ҷонро гум макун. чашмаи илҳоми мо халқ асту бас, халқи машҳури ҷаҳонро гум макун. зиннати боғ аз гули хандон буд, мисли гул хандон лабонро гум макун. дӯст ояд гарм дар оғӯш гир, дӯст ояд гарм дар оғӯш гир, расми хуби тоҷиконро гум макун. халқи олам дӯст бо мо гаштааст, ваҳдати халқи ҷаҳонро гум макун. дар охир мехостам рӯзатон пур аз раҳмат, дилатон пур аз муҳаббат, зиндагиятон пур аз баракат, лаҳзаҳоятон пур аз комёбиҳо ва оқибататон хайру саломат бошад.